бо иқдоми омӯзгори калони Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент аълочии маорифи илми ҷумҳурии Тоҷикистон Мавлуда Саидова гурӯҳи донишҷӯёни соли панҷуми таҳсили шӯъбаи география ба чанд шаҳру ноҳияҳои иқтисодии ҷумҳурӣ сафар намуданд. Ин сафар ба кадом хотир ташкил карда шуд? Ба гузориши навбатии мо таваҷҷӯҳ намоед. дар шӯъбаи географияи факултети табиатшиносӣ ва тарбияи ҷисмонии Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба ҳукми анъана даромадааст ки вобаста ба нақшаи таълимӣ бо мақсади аз наздик шинос шудан бо шаҳру ноҳияҳои иқтисодии ҷумҳурӣ сафарҳо барои ивази таҷриба ташкил карда шавад. яке аз ҳамин гуна сафарҳо таҳти роҳбарии омӯзгори калони Донишкада аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Мавлуда Саидова ва устоди калони ҳамин муассисаи таълимӣ Лоиқ Шералӣ сурат гирифт. дар ҷараёни сафар гурӯҳи донишҷӯёни соли панҷуми таҳсили шӯъбаи география ба шаҳру ноҳияҳои иқтисодии ҷумҳурӣ аз ҷумла Айнӣ, Варзоб, Ҳисор, Шаҳри Нав, Турсунзода, Ваҳдат, Норак, Данғара, Ёвон ва Душанбе сафар намуда бо вазъи иқтисодии ин минтақаҳо аз наздик шинос шуданд. ба донишҷӯён махсусан ноҳияи Ҳисор ки чун маркази металлургии рангии ҷумҳурӣ муаррифӣ мешавад писанд омад. инҷо дар маркази ноҳия донишҷӯён бо фаъолияти корхонаи алюминӣ, коргоҳҳои мошинсозӣ, сохтмон, саноати хӯрокворӣ ва сабук шинос шуда таъссуроти калон баростанд. ба донишҷӯён ҳамзамон мамнӯъгоҳи бостоншиносии Ҳисор ки чанди пеш 3000-солагиаш бо иштироки президенти ҷумҳурӣ Эмомалраҳмон таҷлил карда шуд писанд омад. осорхонаи таърихи кишваршиносӣ аз 10 бахш ва 18 қисмат иборат буда зиёда аз 1023 экспонатро дар бар мегирад. донишҷӯён ба шаҳри энергетико Норак низ таваҷҷӯҳи зиёд намуданд. инҷо силсилаи нерӯйгоҳи обии барқӣ бештар писанди донишҷӯёни панҷакентӣ гардид. иш тавре ки роҳбарони гурӯҳ дар ҷараёни суҳбат ба хабарнигори мо Некмуҳаммад Мирҷонов изҳор доштанд, чунин сафарҳо ба ғанӣ гардидани донишу таҷрибаи донишҷӯён мусоидат менамояд.